Э Сариҷон, хуш омадӣ. Бовар кун. Чанд сари сол да? Раҳмат, раҳмат, раҳмат. Ам хеле хеле хуш омадӣ. Бовар кун. Чанд сол шид надида будӣ? 5 сол шида? 5 сол мумкин ам хеле. 5 сол шида. 5 сол шида? Ами туя 5 сол шид? Оҳо. 5. Ҳо, гуфтам мешин намера як чи бипазӣ охи. Ра як хамир кан нон бипаз биёр, нон ки биёр ай. Дар хона як гард ор нест, ба чӣ нон бипазам? Дар хона як гард ор нест, ба чӣ бипазам? Хай фатир ку. Усал мекунӣ акбон? Усал мекунӣ. Ту мара касал мекунӣ ба ин гапо. Ям курс дам шӯхиаш намемонӣ охи. Ам хеле хеле чӣ кунем? Хишлоқо чӣ хеле тинҷай созай, и баҳор да дидӣ чӣ хел борону бориди? Я намуд борону сел борид ки. Як ҳафта шабу рӯз ам хел борони майдӣ тез борон гирифт. Шашаи баҳор охи. О, шашаи баҳор. Ҳамин хел борон гирифт, ҳамин грам бас накард. Э дар қишлоқи мо ку Саъдиҷон? Ҳар як жола зад медонӣ? Жола борид? Во, чанд қадрӣ? Калла боридан, калла борибад. О, калла боре? Калли ки боре? Каллаи ту борибада, каллаи ту бори. Оре бугу, куду боридан? Инкум шаҳрча, фатир накарди олям. Ҳе бача, чӣ мекунӣ дар уҷа? Ман болода хоб мерам. Э ту девонаи болода хоб мерӣ, буфуро. Охи ӯ хонда ким киро оварден, хоб карден. Ман хонда мерам. Ӯ зани тай мо туро зан додем, ба орзу ба ҳавас туи тамошо кардем, буфуро. Рах амра қати занат хоб кардем. Болода хоб мерам? Ай баи, оли мардум медонӣ чӣ мега? Чӣ мега? Оли мега бача шабид, бо туро зорро меган ҳама, зорро. Худат зорро, занат соро. Чӣ дар кори ҳамин корро? Фаҳмидӣ, а? Гомола даровардӣ? О. Мурғоро даровардӣ? Ҳамаашро даровардам. Авқотошо надодӣ? Додум. Ҳим мемерам дар ин бача. Гӯш кун, ози як соат пас шом мешавад. Фаҳмидӣ, а? Пеши келин бидро. Ҳа. Очад як гарданбад, як занҷири тиллоӣ мондагиай. Дар пеши оинада. Бар хушрӯакак айноми худат келинда туҳфа кун. Фаҳмидӣ, а? Хушрӯ ку бачам. Биё бирем ака. Биё. Ассалому алайкум. Ассалом. Майра бигирен. Очам дод. Раҳмат. Гуфт бар вай духтарак дибите. Ам хеместӣ, амҷа хандида. Биё бигзари су. Охи, ханда умри одамро дароз мекунад. Хай фаҳмидим ханда умри одама дароз мекунад. Хай биё ака. Не, ман хона мерам. Чӣ ба хона мерӣ? Ман хоб надорам. Ман хоб дорам. Хай баъзур хор рафтан гирем. Охай биё туам хора? Охи ман метарсам. Ай чӣ метарсӣ? Ай ту метарсам. Э, о ман зани тиям, ту шӯи ман. Бояд тай ман натарсӣ, биё хора. На. Биё. Майли хай. Ту зани маи, ман шӯи ту, ман шӯи ту, ту зани ман. Э Зоро, биги шапка тавсу. Чӣ хеле бача. Э бача, биё айс хора. Ман ай танаи девол метарсам. Метарсӣ? Майли ман. Усто хиҷиқидими датин девол муро пом дар мекунад. Поча дар мекунад? Хаби айси хора. Не ки безор карди айси хора, ауси хора. Ман ту шашки бу ки ман шашки бозӣ мекунӣ. Оча! Эби! Изо намекаши очата файрод мекунӣ. Хайна ота! Айба, айба намедонӣ ба сари ма ота очата файрод мекунӣ. Айба! Ай! Байни марду зан ҳамия ширинии ҳаёт. Мардак шав мардак. О мардакум ку? Мардак будан тана дар дили ҷога исбот кун. О чӣ хеле исбот кунум? Офе, мая чӣ хел бифаҳмонум? Биқа шав, биқа! Аа, биқа шавам? Мардак, о ай саҳар омадагӣ ягон дона моҳӣ нақапидӣ ку? Хаб, занакҷон, хаб. Вақте ки одам моҳигирӣ омад, хаб мекунад. Ҳамон моҳиам дар таги ӯ гӯш мекунад ки одамо дар боло маро меқапанд, гуфта метуранд, мегрезанд. Хаб ку. Ҳар рӯзам тарӣ мегӣ мардак. Оли меқапем бе. О! Ана, ана, ҳей! Ана қапидем! Ана, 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 занакҷон, ана. Ана моҳӣ, ана, ана, ана. Диди занак? Меги ки намехапӣ, намехапӣ. Диди моҳира? Ина қапиде. Салом, Саъдиҷон. Алейкум ассалом. Ман моҳии тиллоиам. Ки ту? Моҳии тиллоӣ. О, занакҷон, моҳии тиллоӣ қапидем. Моҳии тиллоӣ. Лаббай. Ма орзуи делинаи мо амалӣ гашт ки мо шуморо қапидем. Мо орзу доштам, чанд сари солҳо мегузашт ки мо орзу доштам ки моҳи тиллоӣ бихапум. Мегӯянд ки агар одам моҳи тиллоӣ бихӯрад, ҳам гуноҳош мерезад, ҳам бӯи бадавлат мешавад. Саъдиҷон, орзуро ҳама одамо мекунанд, лекин дар тақдири ту ман афтодам. Илтимос, мара нахӯр, Саъдиҷон. Чӣ хоҳише дошта бошӣ, иҷро мекунам. Ман шумо дар боварӣ надорум. Боварӣ надорӣ? Не. Гап зан, чӣ хоҳиш дорӣ? Хоҳиш? Ҳо. Фақат мо як хоҳиш дорем. Ҳамин мехоҳем ки 1 миллион доллар дошта бошем. 1 миллион доллар? Бале, бале, 1 миллион доллар. Ин хоҳиши мо дар 1 дақиқа иҷро мешавад. Ба қафот нигоҳ кун. Во! Моҳи тиллоиҷон, мо ба орзу мо расидем. Мо дар дигар орзу дар кор нест. Ис мезанад. Бовар кун, неги рӯзи хуб дабр омадем да моҳи қапӣ. Агар ҷамъ кунем барем, бо хела савдо зур мешавад. Гулмоиҷон, гулмоӣ, дури киртаи шоҳӣ, шоҳӣ шамоле дора. Гулмоиҷон хаёле дора. Гулмоиҷон, а бача ба фикрам кадомаш хапидум ғалтид ба фикрам. Ана медаришоши? А бача биё гумош, ки чӣ будӣ? Салом алейкум, акай Фахриддинҷон. Ва алейкум. Ки ту? Ман нашинохтам трасов. Ман моҳи тиллоӣ. Моҳи тиллоӣ? Э ҷигари тра ма бихӯраме. Медонӣ ман чанд сол шид тра кофтестам? 40 сол шид ман тра кофтестам. Орзуи ман амалӣ гардид. Дар куҷо мегардиди моҳиҷони тиллоӣ? Акай Фахриддинҷон. Лаббай. Илтимос, мара нахӯрен, накушен. Чӣ орзуе дорем, ман амалӣ мегардонам. Не, ма у тариф феъл надорам. Орзуи моро амалӣ мегардонӣ? Э дурӯғ мегӯй ту. Е дурӯғ намегӯм. Агар мара бовар накунӣ, нав даро ӯ пари дарё мара Саъдии Ёвонӣ қабидак 1 миллион доллар додум, рафта. Саъдии Ёвонӣ? 1 миллион доллар ёфтӣ, додиш? Додум. Сур некӣ. Ана ку шумо орзутонро гап занед. Ман орзума гап занам? Бале. Охи ӯ 1 миллион доллар ӯра доди рафт. Э гӯш кун. Хоҳишта гап зан, тез тез. Ман ягон хоҳиш дар кор нест. Ҳамин адреси Саъдии Ёвониро мара бите, тамом.